салом ба ҳама дӯстон, ман хеле шудам ки боз дар ин канал бо шумо ҳастам. Бисёр вақт гузашт, видео намегузоштам. Каме вақт лозим буд барои худ ва барои фикрҳои нав. Вале ҳоло ман баргаштам ва умедворам ки шумо аз дидани ман хушҳолед, чун аз ин баъд ҳама чиз дигар мешавад. Акнун ман ҳар хабарро, ҳар рӯйдодро дар бораи Барселона бо фикрҳои шахсиям шарҳ медиҳам. Ҳар чизе ки мешавад, трансферҳо, навигариҳо, масъалаи бозингарон, натиҷаҳои бозиҳо, тактикаҳо ва ҳатто гапҳое ки дар дохили клуб мегузаранд. Ҳамаашро аз дидгоҳи худ рост бе филтр мегӯям. Ин канал мешавад ҷои он ки мо якҷоя шарҳ медиҳем, фикр мекунем, баҳс мекунем ва албатта агар шумо мухлиси ҳақиқии Барселона бошед, ҳозир обуна шавед. Ва ман шуморо ба телеграм канали Барса TG даъват мекунам ки онҷо мо ҳама хабарҳоро аввал мешунавем, ҳамаи чизро барвақт баррасӣ мекунем ва бо дигар мухлисони Барса гап мезанем, баҳс мекунем, фикрҳои худро менависем. Ҳар чизе ки шумо дар YouTube дертар мебинед, онҷо аллакай муҳокима шудааст. Пас агар мехоҳед ки як қисми муҳити аслии Барселона бошед, гузаред ба телеграм. Ссилка дар комментария ва описанияи ин видео гузошта шудааст. Аз шумо лайк ва дар канал обуна шудан аз мон бошад тез баровардани видео дар бораи Барселона. Акнун дар ягон ҷо баъз зушнед, мо бошем сар мекунем. Ханси Флик мехоҳад ки Иван Перешиш ба Барселона гузарад. Ин имкон дорад ки бе ягон маблағи трансфер анҷом дода шавад, зеро футболбоз метавонад ҳамчун бозингари озод ба клуб ҳамроҳ шавад. Маошаш низ барои клуб мушкилӣ эҷод намекунад, чунки Перешиш худаш ҳавас дорад ки дар сатҳи баланд бозӣ кунад ва худро барои ҷоми ҷоҳонии 2026 нишон диҳад. Имкони омадани Перешиш ба Барселона ба нақшаи харидории бозингари дигар дар мавқеи вингери чап таъсир намерасонад. Яъне клуб ҳам Перешишро мегирад, ҳам боз як вингери ҷавонро меҷӯяд. Гуфта мешавад ки Перешиш метавонад рақобатро дар дохили даста зиёд кунад. ӯ таҷрибаи зиёд дорад ва муносибаташ бо даста ва муҳити раздивалка хеле ҷиддӣ ва касбӣ аст. Чизи муҳим он аст ки Флик маҳз ҳамин хусусиятҳои ӯро қадр мекунад. Перешиш бозингари универсалӣ аст ва метавонад дар ҳар се мавқеи ҳамла бозӣ кунад, ҳамчун вингери рост, вингери чап ва ҳамлагари марказӣ. Ман фикр мекунам ки Перешиш бозингари тамом нашуда нест. Ҳарчанд 36 сола аст, лекин барои ротатсия дар Барса хеле ба кор меояд. Ба назари ман ҳатто аз Ансу Фати беҳтар аст, зеро Перешиш метавонад дар муҳофизат кӯмак кунад. Энергетикаи зиёд дорад ва мисли як ҷанговар бозӣ мекунад. маошаш паст аст, трансфер бепул мешавад. Барои Барса ки ҳоло вазъи молиявиаш душвор аст, ин як варианти хеле ва хеле хуб аст. Барои бозиҳои асосӣ нест, лекин вақте ки зарурат шуд, корашро иҷро мекунад. Ман чунин бозингаронро дӯст медорам. Ором, коргар, беҳарф, бо таҷриба. Бинобар ин агар клуб ӯро гирад, ман тарафдорам. Дар чунин вазъият ки мо наметавонем ситораҳои калон бихарем, бозингарони мисли Перешиш метавонанд барои мо манфиат оваранд. Шумо чӣ фикр доред? Дӯстон, ба наздикии ҷоми ҷаҳони байни клубҳо сар мешавад ва шумо метавонед ҳамаи рақобатҳоро бо 1x ҷолибтар гардонед. Зеро ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи TG Barsa. Нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Имкониятро аз даст надиҳед. як хабари нав дорем. Акнун гап мезанем дар бораи Ансу Фати ки дар боло ҳам номашро гирифта будем. Ҳамин рӯзҳо Ансу Фати аз таътил бармегардад барои он ки зудтар гузаришаш ба Монакоро ба охир расонад. Барои ӯ лозим аст ки шартномаашро ҳарчи тезтар имзо кунад, чун агар дер кунад, имтиёзҳои андозиро аз даст медиҳад. Дар Монако қоидааш ҳамин хел. Агар як шахс 183 рӯз ё бештар аз он солро онҷо зиндагӣ ва кор кунад, пас ӯ дар онҷо резиденти расмӣ ҳисобида мешавад ва ин барои Фати бисёр муҳим аст, чун дар Монако андоз ба даромади шахсӣ нест. Барои ҳамин беҳтар аст ки аллакай дар моҳи июн ба он ҷо равад ва расман дар Монако зиндагиро сар кунад. Аммо байни Барса ва Монако ҳоло ҳанӯз чанд масъала ҳал нашудааст. Барселона мехоҳад ки дар шартнома навишта шавад Монако бояд ҳатман баъдтар ӯро харад. Вале намояндаҳои Ансу ва худи Монако ба ин зид ҳастанд. Онҳо мехоҳанд ки худи бозингар интихоб кунад, мехарад ё ин ки не, вобаста
вобаста ба он ки чӣ хел бозӣ мекунад. ҳатто маблағи фурӯш ҳам ҳоло дақиқ нест. Пештар гуфта мешуд ки шояд 15 миллион евро бошад, аммо ҳоло ҳанӯз онро тасдиқ накарданд ва рақам тағйир ёфта метавонад. Дигар масъала маоши Фатӣ. Ин ҳам гапи осон нест. То ҳол аниқ нест ки кадом клуб чӣ қадар маошашро мепардозад. Дар аввал гап ҳамин буд ки Монако қариб ҳамаи маошро медиҳад, вале ҳоло маълум мешавад ки эҳтимолан Барса бояд нимашро диҳад, яъне тақрибан 50% аз тарафи Барселона. Вале дар ҳамин масъала як бартарӣ аст. Барои он ки агар Фатӣ ба Монако равад ва расман он ҷо зиндагӣ кунад, маошаш аз андоза пок мешавад ва ин метавонад як кӯмак шавад то масъалаи пул осонтар ҳал шавад. бале, ман розӣ ҳастам ки Ансу Фатиро раҳо кардан лозим аст, лекин як чиз муҳим, клуб бояд тамоми ин равандро зери назорат гирад. Агар Фатӣ ба иҷора меравад, шартнома бояд он хеле бошад ки опсияи баргардондани бозингар ба Барса вуҷуд дошта бошад. Ҳозир мо мебинем ки Монако намехоҳад шартномаи харидро ҳатмӣ кунад. Ин чиз бад аст, чунки ҳеҷ кас намедонад ки Фатӣ чӣ хел дар он ҷо бозӣ мекунад. Ман шахсан умуман дар ёд надорам ки ӯ дар Брайтон чӣ кор кард. Ягон бозии дурахшон накарду баъд ҳамон хел оромона ба Барса баргардондан ва дар Барса бошад ҳеҷ имконият надодан ба ӯ. Ханси Флик ягон бор ба ӯ боварӣ накард, имконият надод. Ба назари ман Монако клуби хуб аст, лекин беҳтар мешуд ки ӯ дар ягон дастаи испанӣ бозӣ мекард. Масалан, дар Бетис ё ягон дастаи дигаре ки футболаш ҳамлавӣ аст. Он ҷо шояд худашро нишон медод, ё ҳатто дар Италия Фатӣ метавонад хуб бозӣ кунад. Ман ҳаминро мегӯям, клуб набояд хато кунад. Агар Фатӣ дар Монако хуб бозӣ кунад, ягон дастаи дигар меояду ӯро пурра мехарад. Мо бошем ӯро аз даст медиҳем. Барои ҳамин ҳатман дар шартнома шарти баргардонидани бозингар бошад. Агар ӯ рушд кард, мо бояд имконият дошта бошем ки ӯро бозпас бихарем. Мо дигар наметавонем бозингарони ҷавонро фақат ҳамин хел супорем. Ҳамеша бояд фикр кунем ки баъд пушаймон нашавем. Фатӣ ҳоло ҳам ҷавон аст, шояд шанси охирини ӯ бошад ва мо бояд дуруст муносибат кунем. Хайне бачаҳо. Барселона дарвозабони нав мегирад. Номаш Жоан Гарсия ва худи Фабрицио Романо. Here we go. ҳама ҳуҷҷатҳояш тайёр. Пуле ки барои хариданаш лозим аст бояд дар 1-2 рӯзи наздик пардохта шавад. Шояд паго субҳ, вале худи клуб ҳоло чизе намегӯяд. Расман намегӯянд ҳеҷ чиз. Эҳтимол ҳафтаи дигар рӯзи чоршанбе ё панҷшанбе ӯро расман муаррифӣ кунанд. Қарордодаш бо Барса то соли 2031, яъне 6 сола. Солҳои аввал маошаш камтар мешавад, баъдтар зиёдтар мегирад. Ин тавр созиш карданд ки барои ҳам клуб ва ҳам худи бозингар қулай шавад. Худи ман мегӯям ки Жоан Гарсия дарвозабони ҷавон ва бооянда аст ва чунин нафар ба мо дар кор бод. Чун росташро гӯем, дарвозабонҳои мо ҳама калонсол шуданд. Тер Штеген капитани мо ва бозингари дӯстдоштаи мухлисон аст, лекин баъди ҷароҳаташ ҳоло ба худ наомадааст. Иньяка Пеня бошад, мураббӣ ба ӯ бовар накард. Гап аст ки мехоҳанд ӯро фурӯшанд. Барои ҳамин клуб як дарвозабони нав гирифт, вале як масъала ҳаст. Тер Штеген намехоҳад аз даста равад, аммо клуб шояд мехоҳад ӯро фурӯшад, чунки маоши ӯ хеле баланд аст. Шестни бошад маошаш паст аст ва мехоҳанд бо ӯ шартномаро тамдид кунанд. Ҳамин тавр мебинем ки шояд клуб аз Тер Штеген ҷудо шавад, дар ҳоле ки дарвозабони нав аллакай ба клуб омад. Ҳамчунин Барса интизор нашуд ки Тер Штеген ба формаи худ бармегардад ё ки не. Барои чӣ? Чунки Жоан Гарсия дар бисёр клубҳо талабгор дошт, ҳатто аз Англия. Барои ҳамин клуб шитоб кард ва шартномаро баст. Ман росташ як каме зиқ шудам. Бо бозингарони калон ва капитанҳо чунин рафтор намекунанд, вале шояд клуб дигар чора надошт, чунки вазъи молиявӣ вазнин аст. Шумо чӣ фикр доред дӯстон? Оё Жоан Гарсия метавонад Тер Штегенро иваз кунад ва ё Тер Штегенро дар кор аст ки Барселонаро тарк кунад? Ҳатман ақидаҳои худро дар комментария нависед. Ба ҳамин тамом, бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Дар ҳама ҳолат Барселона ва канали Барса TG-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли равақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳо, ча дар паноҳи Аллоҳ.